дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. боз 6 ширкати сайёҳӣ вориди бозори тоҷикистон шуданд. доктор Олуӣ тоҷикистонёнро ба эҳтиёткорӣ даъват кард. аз 15 то 40 дирам нархи газу бензин ва сӯзишвории дизелӣ дар суғд гарон шуд. дар суғд ҷавони 21-солаи ӯзбек аз марг наҷот ёфт. русия имтиёз барои муҳоҷирони меҳнатиро пас аз 15 июн тамдид намекунад. 5 таркишу сутуни оташ сӯхтори даҳшатнок дар Новосибирск. 6 ширкати нави сайёҳӣ Дамир сайёҳати диёр, сайри дарвоз, Айён, Иттиҳодии илми истеҳсолии асил ва Тоҷиктур вориди бозори сайёҳии Тоҷикистон гардиданд, иттилоъ додааст Кумитаи рушди сайёҳии Тоҷикистон. бо мақсади мусоидат дар роҳ ёфтани рақобати озоду солим дар бозори сайёҳии кишвар тибқи тартиби муқаррар гардида ҷамъ ба 228 ширкати сайёҳӣ иҷозатнома дода шудааст. аз ин шумора 30 ширкати сайёҳӣ соли 2020 ва 12 ширкат соли 2021 таъсис ёфтанд, афзудааст манбаъ. дар ҳамин ҳол ширкатҳои сайёҳӣ навтаъсис таъкид доштанд ки барои рақобати солим бо омодасозии барномаҳои ҷолиб ва хатсайрҳои нави сайёҳӣ барои ҷалби бештари сайёҳон омода ҳастанд. дар заминаи имтиёзҳои дар соҳаи сайёҳӣ пешниҳод намудаи ҳукумати мамлакат фаъолияти бахши хусусӣ густариш ёфта шумораи ширкатҳои сайёҳӣ, меҳмонхонаҳо ва дигар инфрасохтори хизматрасонӣ бахши сайёҳӣ зиёд гардид ва ин тадбирҳо ба рушди деҳот хусусан устувор гаштани соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат таъсири мусбат расонида истоданд. табиб Ораш Олуӣ, сарвари пажӯҳишгоҳи байналмилалии тандурустӣ ва тадқиқотии Нью-Йорк аз суди ҳамаи ваксинаҳои сабтшуда гуфта мардумро ба эмкунӣ даъват намудааст. Олуӣ дар суҳбат бо Ховар шаҳри Душанберо дар сегонаи пойтахтҳое ки аз ҷиҳати панҷшавии коронавирус ва эҳтимоли гирифторшавӣ ба он бехатаранд ҷой додааст. вале бояд гуфт ки ҳеҷ кишваре ё шаҳре наметавонад худро аз соири дигар кишварҳову шаҳрҳо ҷудо кунад. бубинед ки алон вирусҳои нав аз Ҳиндустон, Африқо, Англия ва Бразилия бисёр паҳн мешаванд ва ин вирусҳоро контрол кардан намешавад. ба ин хотир бояд мардум тавре соли қабл кӯшиш карданд худро эҳтиёт кунанд, ниқоб пӯшанд, дастҳоро тез-тез шӯянд, изҳор дошт Олуӣ. баробари Душанбе доктор Олуӣ шаҳрҳои аз нигоҳи коронавирус нисбатан бехатарро Тхимпху, пойтахти шоҳигарии Бутан ва дигаре Дакар, пойтахти Сенагал арзёбӣ кардааст. мақомоти тандурустии Тоҷикистон дар пойгоҳи расмии хабарӣ дар мавриди вазъи эпидемиологӣ дар ҷумҳурӣ эълон доштааст ки ба ҳолати шоми 12 июн дар ҷумҳурӣ ягон ҳолати гирифторӣ ба коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. бино ба нархномаи ширкатҳои фурӯши сӯзишворӣ ҳоло нархи бензини навъи АИ-95 9,4 сомонӣ, АИ-92 9,10 сомонӣ, дизел 8,4 сомонӣ ва нархи гази моеъ 5 сомонию 20 дирам арзиш дорад. бино ба таҳлили Спутник Тоҷикистон чунин болоравии нарх дар муқоиса ба як ҳафтаи гузашта аз 15 то 40 дирам рақам зада мешавад. болоравии нарх назар ба аввалҳои соли ҷорӣ дар мисоли гази моеъ, бензин ва сӯзишвории дизелӣ аз 1,2 то 2,4 сомонӣ ё худ аз 15 то 25% ташкил медиҳад. дар моҳи январ нархи гази моеъ ҳамагӣ 4 сомонӣ ва бензини дизел бо нархи 7 сомонӣ фурӯхта мешуд. роҳбарони ширкатҳои таъминоти сӯзишворӣ ё чаканафурӯшон болоравии арзиши маводи сӯхтро ба гаронии хариди он шарҳ медиҳанд. дар шаҳри Хуҷанд аз ғарқшавии як ҷавони 21 сола аз ҷумҳурии Ӯзбекистон пешгирӣ карда шуд, хабар медиҳад Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон. ба иттилои манбаъ, ҳодиса санаи 13 июн нисфи рӯзӣ тахминан соатҳои 11:30 дақиқа дар соҳили баҳри Тоҷик рух додааст. гуфта мешавад, замони ғарқ шудани ҷавон дастаи зудамалӣ дар соҳили баҳри Тоҷик қарор доштанд. онҳо зуд ба ҷои ҳодиса расиданд ва ҷавони дар ҳоли ғарқ шуданро аз об берун оварданд, таъкид мешавад дар хабар. манбаъ меафзояд, наҷот ёфта муваққатан дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд умр ба сар мебарад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, ба ҷавон ёрии аввалии тиббӣ расонида шуд ва зарурияти интиқол додани ӯ ба бемористон вуҷуд надошт. дар ҳамин ҳол Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз шаҳрвандон ва меҳмонони ҷумҳурӣ даъват мекунад ки дар мавсими шиноварӣ аз эҳтиёт кор гиранд ва дар маконҳое ки барои обозӣ кардан номувофиқ аст шиноварӣ накунанд.
русия тасмим нагирифтааст ки муҳлати имтиёзҳо барои муҳоҷирони меҳнатиро тамдид кунад. дар ин бора тасс бо такя ба як манобеи марбута хабар додааст. ҳоло нақшаи тамдиди он вуҷуд надорад, менависад манбаъ аз қавли ҳамсӯҳбати худ. зимнан маркази ягонаи муҳоҷират низ таъид намудааст ки дар бораи тамдиди давраи имтиёз барои муҳоҷирон дар русия маълумот надорад. то ҳол тамдиди ин муҳлатҳо вуҷуд надорад. аз ин рӯ агар чунин боқӣ монад, пас дар ин ҳолат теъдоди зиёди шаҳрвандони хориҷӣ ки барои қонунигардонии худ вақт надоштанд, бояд қаламрави русияро тарк кунанд, омадааст дар хабар. ҳамзамон кормандони ин марказ илова намуданд, муҳоҷироне ки дар тамоми давраи пандемия бидуни ҳуҷҷат дар русия қарор доштанд, бояд барои 3 моҳ тарки ин кишвар намоянд. дар маркази ягонаи муҳоҷират қайд намуданд ки аз моҳи май то июн шумораи муҳоҷироне ки мехоҳанд вазъи ҳуқуқи худро ба танзим дароранд афзоиш ёфтааст. дар яке аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар ноҳияи октябри Новосибирски Федератсияи Русия сӯхтори бузург ба амал омад. хадамоти ҳолатҳои фавқулода қайд кард ки шумораи қурбониёни сӯхтор дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ба 16 нафар расид. 5 нафари онҳо дар ҳолати вазнин қарор доранд. барои биноҳои истиқоматӣ таҳдид вуҷуд надорад. барои хомӯш кардани оташ 70 нафар ва 20 таҷҳизот ҷалб карда шуданд, гуфтанд дар раёсат. аз рӯи ҳодисаи мазкур парвандаи ҷиноӣ барои риоя накардани талаботҳои бехатарӣ оғоз карда шуд. маълум аст ки дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ тақрибан 5 таркиши шадид рух дод ки мавҷи таконҳои онро сокинони хонаҳои ҳамсоя эҳсос карданд. сомиёни азиз, бо умеди танзиятиву хонободии ҳар яке шумо бо шумо худоҳафизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.